Э занаки ман яктае. И хушругӣ шаби, и зебогӣ шаби. Э ман тура барои нами зебогит гирифтам охе. Э мардаке, ту мара бефоидаи қа таъриф надорӣ. Дилаки чизе мекаша ки қа мара таъриф кадестӣ. Дили ман дига чӣ мекаша занак? Шакаров мекаша, шакаров. Дилит фақат хӯрданӣ да мекаша мардак. Конечно дилим хӯрданӣ мекаша занак. Омадра барои анаму 5-50 ҳанарае ку барои анамуд гирифтам охи. Дар ту садқа шавум? Майли мардак, ина ози мехезим, я зволак мегирим, фатир мекунам, шакаровуд мекунам, бихи шикамта сер ки бира ховра. Айда синама қакор меояд. Саъдиҷон, иҷа биё бача, иҷа биё. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Чӣ хита фасон кадаги ҷо рафтеси? Экзамен рафтесам, имтиҳон дорум. Экзамен рафтеси? Гӯш ки мара. На, ҳами очат инами дар бораи ту гап зад. Гуфт ки бачат дарсгирез шидай, бачат дарс намехона, бачат бесавод шидай абора. Не, ота, мо дарсому нағз мехонум, саводум нағз ай, созай. Гӯш ки бачам, агар дар ҳами экзаменот баҳои 2 гирифтӣ ку, мара дига ота нагӯ. Фаҳмидӣ? Бира барори кор. Раҳмат ота. Саломат бошӣ бачам. Ҳа бачам, омадӣ? Бой чанд гирифтӣ? Мебахшед, шумо киян? Мо шуморо нашинохтум. Ман гуфтам ки ҳозир мошин биёд меравем, гуфта истодам ман. Хай кани ҳамун мошин охир? Ера! Ой! Ой, ука! Ой, ой, ой! Укаҷон, то ҳамун он тарафдора равем. Шин, шин! Кампир шин! Шин, шин, шин! Ё ҳамина худша гирифта мебарӣ? Ҳамин, шин, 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 шин! Укаҷон, салом алейкум. Кани як дуо тем кампир ҳамин бача акбар номатон чӣ шумоя? Дилшод ака. Ҳамин Дилшод ҷон хока гиред, заҳр шавад. Омин. Зар шавад, зар шавад. Зар, зар. Аттаги бошатон шамол гузашта истад. Хайрият гирифтед мо. Укаҷон, як дақиқа, як дақиқа саросима шавед, саросима шавед. Укаҷон, ҳамин як рости гап. Ҳамин камтар мошинро ман иҷозат метида? И чӣ ака? Ин рул, рул. Ҳамин як манам ҳамин хел кара ронда равам мошино. Малаш. Мусафед завқ дорад, мусафед завқ дорад, завқ дорад. Завқ дорад. Завқ дорад. Мумкин а? Мумкин а, ба ҳазир, ба ҳазир. Ман мошина нав гирифтам. Ба худо ҳамин одам худаш тасаввур мекунад ки аз вай тараф ҳамин хел омадем. Ҳамин хел. Мотоцикл ба ҳамин хел кир омадам. Нағз, нағз. Кампир дидӣ? Ҳо, мардакҷон дидам, дидӣ кампир? Беҳтарин, беҳтарин. Аку ина ҳамин хел ман ҳамин рости гап ҳамин фақат фикр мекунам ки ин хели мошин ки тараф задам. Кампир лаби қандат бамурам. Ҷон ҷон. Ҷон ака. Шумо не кампир мегӯед. Кампир? Ҷон гуфта меистӣ, фаҳмидӣ? Э кампир лаби қандат бамурам. Ҷон. Ҷон. Ҷон кампир гуфтам, кампир гуфтам. Кампир лаби қандат бамурам. Э ҷон. Эй чашмакҳои тангат бамурам. Э ҷон. Ҷон. Ту гар ба ман ёр шавӣ, вай дода, бой чечак ба кӯҳ бабарам ман. Ҷон. Озод нағз ака. Ой маҳалли ман ҳаминҷа чӯбкорон ҳаст, чӯбкорон. Мо ҳамунҷа хони духтарча рафтаистем. Рул ҳам мебаре хетон? Ҳамин рул қадим мода. Якта сигнал тиям. Сигнал тиям. Якта сигнал тиям. Э ба худо, э ба худо. Маги тафол толамона. Ҳамин қазур шуд, ҳамин қазур шуд. Э ба худо, ана. Э ана. Чӣ шофёрҳо мара нигоҳ доранд? Ҳама моро нигоҳ доранд ака. Овар фикр мекунанд ки ин мошин чӣ хеле мошин бошад, дута рул дорад. Дута рул дорад. Одамо дута зан доранд ку. Ҳамин фикр мекунам ки ҳамин як мо худамон мошин намегирам, ман худам мошин дар кор не. Ҳамин нағз ака. Ҳамин камперам қати фақат пиёда гаштаги одамҳо мо. Бовар кунед. Ин ҳамин таги калои шашозир нест ҳамира. Мо айдур омадем, 18 километр аз хонаи писарча мо. Ҳамин хел омадем. 18 километр пиёда. Худованд қувват додаги айдам аба. Нағз, нағз. Чанд фарзанд доред тағо? 16 та. 4 та. Хола меош метавонад? Ин охирин зани гирифтагием да? Ман кенҷагӣ бачаҷон. Ман ҳамина гирифтаму и қазиқ шудам гӯед. Чӣ ба гуфта намепурсед? Барои чӣ охе? Бовар кунед, зани ҳамин аз пеш ҳамин сеюм занам касали астма буд. Шумо мара гапа нагиред, ман мошин хати кор. Касали астма буд. Ман ҳамина пурсидам ки гӯш ку. Лабай. Ту касали астма дорӣ гуфтам ҳамира. Ира гуфтӣ, ҳа? Янгара. Ин гуфт ки не, ман соқум, ман саломатам. Ҳамин як сумка дору айвай занак мондагӣ ҳайф шуд, да? Ҳайф шуд. Шумо да яъне ки астма дора, касал лозим. Не лозим не дига, ҳамин чорумаш ба фикрам ҳамира худаш мана гӯручоб мекунад. Аки чанд фарзанд 16 та ай 4 янга. Лекин хуб шуд ки доштед ҳамин офтобда. Бечора кампир ки тиштаги будем гуфт ки ҳамин мошина ман кунед, мошин хати равем гуфт. Нас кардем. Кампир? Дидӣ? Беҳтарин. Шавҳари ту мошин хати равем. Беҳтарин, беҳтарин. Ман ҳамин раҳда кам-кам такси мезанам ака. Шумо гап ки нашавед, раҳ бинед, раҳ бинед. Кам-кам такси мезанем ака. Такси мезанед? Ҳо, ҳамин мошин мисол баъзе одаморо мегирем, 5 сом 10 сом метиҳанд, иам. Одамо серпул да? Ҳо. Хеле хубай. Наз, наз, наз. Шумо ин ҳамин истгоҳ ҳаст ку? Ҳаминҷа мефуред? Ин истгоҳ камтар гузареду ҳаминҷа. Хоб, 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 ҳозир, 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 ҳозир. Ҳама ҳалагиҳо мебинанд ҳозир. Ҳатто сигнал те. Сигнал те. Ҳаминҷа истем ака? Ҳаминҷа, ҳаминҷа истем, ҳаминҷа. Агар дар кор шуд то ҳамон хонаро барам ака. Э, саломат бошед, саломат бошед. Кампирҷон? Бале. Ина омадем фуро. Ман ҳозир рулама лингам да мемонам, лимчада мемонам. Бо лимчада мемонӣ? Вай чанг нагирад, чанг нагирад. Доимо қатиим да? Нағз, нағз. Доимо қатиим ина. Доимо қатиим. Ило хокагири зар шавад. Аз таги мошин шамол зад. Аллоҳу акбар. Раҳмат, саломат. Раҳмат, холаҷон, аз монед. Фуро занак. Раҳмат, дукаҷон. Кам нашавед, кам нашавед. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат. Тағоҷон, аммо Рабай. Пули таксиро наметиҳед, тоиҷаро овардам тона. Э, писарҷони ширина. Манам мошин рондам ку. Чӣ мошин рондам? Ман шофёр набудам ака. Ман ҳай кардам. Тоиҷаро ма овардам шуморо ака. Ҳамин наход ки шофёр аз шофёр пул гирада. Э, чивоне ки. Чӣ? Ман ту ба чӣ гуфтам? Чӣ гуфтӣ? Ҳамин рула айболои бом ёфтам, қати мо барем гуфтам чӣ гуфтӣ? Чӣ мегиред, чӣ мегиред? Ана вай шаҳр бам рафтанамо бепул, омаданамоям бепул. Рафтем. Ту айшӯи ҳамин шавҳари донод намо. Рага. به عقل نخوتم خیلی کنی ها؟ ما این به عقل اوه ما دیگر نمیبخشم خود ما. چی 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 اکا اکا. چی اکا باز میشه اکا باز میشه سر نزندی در کار نشه оянда дар ҳоли ёши ака ту паланг ака я тинҷи ай. خود ما نمیبخشم دیگه. барои чӣ охи ака؟ این همی به عقل به تمیز آدم پیش ما اومد. тинҷи ай чӣ гап шуда галзан؟ گفت که اکا اکی تو پلان همین تو گفت نه در آفتابی آفتاب میزدن نه در خنکی تو خنک میخری همین تو چی سیب داری چیکار کنم ما با چی گفتی آخ چی گپ شد؟ میگه گفت که پاچه‌ام در میکنه رودام خنک گرفتی گه سرم در میکنه گفت آخه گفتم بوس که تو این آسانه که هیچ کار نکن گفتم دیگه تو سلیانی خنک نخو آبی خنک نخو ناز ناز مثل کالی خنک نخو ناز کردی همین چکه دوغ چیزای خنک نخو گفتم انا گرم بپوش دستم یکو شبکه که تلپکه بکش خنکی آموده سی 100% میشی میگردی. او نغز ده آخه یک کس گویا تبابت کردی ته برادر با برای همین زیغ میشی. او نغز ده دست گرفتی اکا. اما برای زیغ نمیشه. او با چی ده زیغ شدی اکا؟ بابا گفتم یکون چیزی گرم پوش دستم یکون چیزی گرمون وای اسپارتیو که مرا قطعی تاقیم گرفت رفت.